ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Нозимов Савдо. дар рӯза навор якчанд замин ва хонаҳо дорем. марҳамат, видеоро то охира тамошо кунед, дастгири моро фаромӯш накунед ва мо боша навора сар мекунем. рафтем. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки шахсое ки замин, хона ё мошини фурӯшӣ доранд ва мо мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои дорад. дар шаҳри Кӯлоб, дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дорои 3 дархона ва як калиду